ассалому алайкум, ҳамватанони азизу гиромӣ. Ҳамаи шумоёнро ба муносибати иди қурбон мехоҳам табрик гӯям. Ба ҳамаи шумо бурдборӣ, хонаободӣ, файзу баракат. илоҳи парвардигор ба туфайли ин иди қурбон тамоми хайроти мани шумо ба даргоҳаш қабул кунад, дасти ба хайри мани шумо ба даргоҳаш қабул кунад. парвардигор худаш бахшад камбудиҳои мани шумо, камбудиҳои падару модари мани шумо. ҷои падару модари мо ҷошна ҷаннат кунад, азоби қабр раҳошон кунад, аз азоби мушкилиҳои охират раҳошон кунад. илоҳи парвардигор тамоми фарзандҳои мо ба инсофу тавфиқ диҳад. шукри ватан, шукри оромии ин ватан, шукри миллат, шукри ризқи равоне ки фарзандҳои мо ба ҳаст, шукри тамоми фарзандҳое ки тоҷи ки дар дигар давлатҳо ҳастану бо ғамхори ин миллат ҳастану ғамхори ин ватан ҳастану бо меҳнат карда инҷа меҳнатҳошон ҳаракат карда дастгирӣ мекунанд додару хаҳрошон дар ин ватан бо мехононанд, мепӯшонанд, мехӯронанд. барои ҳамон ба ҳаматон иди қурбон муборак. илоҳе садсола шаветон, умри дароз бинетон, барака бетон. иди қурбон муборак ба ҳамаатон.